дар имрӯза видео хона, замин, мошин ва дигар хабарҳо. Дар видео лайк монед, мо видеоро сар мекунем. Рафтем. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал ОБУНА шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурушӣ ё замини фурушӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурушӣ дар ноҳияи Раш, деҳаи Хос. 15 сотиқ замин, 3 дар хона ҳаст. об светаш ҳаст. 50 дарахти мевадиҳанда дорад мегӯяд. ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш 70,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад мегӯяд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастанд. дустони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. ва 2 рӯз пас ё 3 рӯз пас дар канали мо видеои нав мешавад. хонаи фурушӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Заргар. 7.5 сотиқ замин, 4 дар хона бо ремонти замонавӣ таъмин аз хонаҳо. ҳаммом, туалет, ошхона ҳастанд. 2 та подвал дорад мегӯяд. ҳавлира пони пуршатка задагиён. бо 4 дар хоначаи дигар зимистона ҳам дорад. об светаш доимӣ. нархаш 355,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад мегӯяд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастанд. хонаи фурушӣ дар шаҳри Бохтар. 4 сотиқ замин, 3 дар хона ҳаст. 1 веранд, кухни, ҳаммом, ошхона ҳастанд. об светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш 200,000 сомонӣ. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер, имо ҳастанд. хонаи фурушӣ дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Истиқлол. дар 6 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, баня дар дохили хона аст. дари меҳмонхона алоҳида ҳаст мегӯяд. хона без ремонт, коробка аст. светаш ҳаст. обаш 25 метр мекани мегӯяд, мебароят. хона дар лаби роҳи калон аст мегӯяд. нархи хона 140,000 сомонӣ. харидори аниқ боша мегӯяд, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, вайбер ҳастанд. хонаи фурушӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа, 3-ум кӯча. 4 дар хона, 1 кухни, 1 баня, 1 ҳоҷатхона ҳастанд. 1 ҳезмхонаи дигар ҳам дорад. об светаш пастаяне ҳастанд мегӯяд. кухнию баняш оби гарми хунукай мегӯяд. 1 хонаша топли пол кардагиён, дигар хонаҳош қатъи батареяҳай мегӯяд. ҳуҷҷатои хона 100% аст. нархаш бо маслиҳат аст. харидори аниқ боша мегӯяд, занг зана маслиҳат карда мешавад мегӯяд. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастанд. хонаи фурушӣ дар шаҳри Ваҳдат,
6 тотиқ замин, 3 дар хона ҳаст. ҳаммом, кухне ҳастай мега. Бо як комнатаи дига барои кӯдако мега. Хона ремонт рафтесай мега. Шпаклёвка кардесан. Дару тирезаҳош замонавиай. Дари кӯча ҳам часпондагиян. нархаш 165 000 сомонӣ. Харидори аниқ боша бо маслиҳат мекунем мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастай. замини фурӯшӣ дар Россия, Московский област. 8 тотиқ замин аз бозори Садовоз 30 километр дурай мега. Кадоме мехара худ мега шинос дорам, документаша ба номаш бекунам мега. Документаш 100% аст мега. Ягон проблема надорад мега. нархаш 650 000 рубл. боз савдо карда мешавад мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber ҳастай. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107. соли бароришаш 2004. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри ёвон. нархаш 15 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber ҳастай. мошини фурӯшӣ Лада Пирора Седан. соли бароришаш 2008. сӯзишворияш бензин. объём мотор 1.6 16 клапана мебошад. мошин қарор дорад дар Москва. мошин алиш мешавад мега. ба мошине дар Тоҷикистон буда. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 140 000 рубл. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Imo ҳастай. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео я лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. агар ҷои хона ёвем, агар ҷои мошин, агар ҷои заминҳои фурӯшӣ ёвем, шумо фикротона ҳатман дар поёни видео бинависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агар ҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа видео карда пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, видеора падилица кунед дар WhatsApp, Viber, Imo. пешакӣ ҳазор раҳмат. дӯстони азиз, мо як канали дига дорем, номи канал Oila TV. рӯзҳои наздик дар ин канал видеои нав мешавад. видеои хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ ва ҳар чизо мешавад. дурен дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо ҳаст. хай дӯстони азиз, ҳама касе саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстон, то видеоҳои оянда.